Салом, бонувони ҳунарманд. Мана ба шумо як куртаи духтагие, ки инро ман надухтам, видеонавор карда ҳозир дар сайт мегузорам. Ин куртаро рости гап як духтараки зебое, ки ба канали ман обуна будаасту ҳамин наворҳои маро тамошо мекарда. Ман дина ӯ шабу шаб ӯ канала партофтам, ӯ наворро партофтам, наворе ки ман аптачкаш аз берун шабу шаб курта духтае. Мана фантазияш қатӣ пешоша гулу гулкорӣ кардааст, беҳад зебо. Ман хурсанд шудам рости гап, ки канали манам тамошо мекарда. Диано аз рӯи канали ман, аз рӯи наворҳои ман, аз рӯи видеоҳои ман курта медузанд. Машааллоҳ, офарин, раҳмат ба ҳамаи шумо. Хушвақт духтае, ҳама тарафа аккурат надухтагӣ. Вутичкоша аз наворҳои гузашта гирифтае, ина вутичкошам туғри духтае, вутичкошам фасон, ҷожда туғри омадагӣ. Барои курташ даже кашол наместа, таги кашаш кашол наместа. Аптачка айсини берунае далавош гирифта парпарак мондае, ама ҷои мобайни аптачка холӣ мемонад, гирифта гул часпондае. Бо придумат кардае тугмача часпондае. Ман ки бо ҳамин хеле корҳо сару кор надорам, рости гап кам зрениям халал мерасонад, зрениям камтар паст аст. Ман бо муҳра сару кор намекунам. Аз ҳамин сабаб ман куртои маро аҳамият муҳра надоранд, ягон хел ороиш намедиҳам. Куртаро худаш духтааст. Машааллоҳ. Ман бениҳоят хурсанд, ки аз рӯи канали ман шумо кор мекунед. Раҳмат ба ҳаматон.